салом мухлисони ММА, дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо дар видео комментария нависед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. Куртаи Набил барои нафароне духта шуданд ки моҳи шарифи Рамазонро интизоранд. То ин моҳи бузург рӯзҳои кам монд ва мо ба шумо ин куртаро пешниҳод мекунем ки аз матои коттон истеҳсол шуда дар тан бисёр шинам аст. барои худ, бародар ва ё падаратон тӯҳфаи хуб аст ки мо дастсавка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран будан нависед. ҳамада ассалому алайкум бародаро. 1 феврал дуюм бои худум дар Ташкент мегзара. ҳаматона интизорум. Нуриалло Муродов, писари сароянда Ҷонибек Муродов омода аст ки бо шиддат ба октагон баргардад. ӯ дар турнири октагон 84 ки рӯзи 1 феврал дар Ҳумо аренаи Тошканд баргузор мешавад, бо Расул Жалдасбаев рӯбарӯ мешавад. маълумот аз манбаъҳои расмӣ ва саҳифаи инстаграми октагон нишон медиҳад ки рақобат расман эълон шудааст ва ба кадри турнир дохил гардидааст. Нурулло бо ҳаваси баланд ва омодагӣ ба ин рақобат меравад. ин рақобат барои мухлисони ММА дар Тоҷикистон диққати махсусро ба худ ҷалб кардааст. дар мусобиқаи СR 200 диққати ҳама ба рақобати Искандар Мамадалиев ва Али Багов мебошад. ин на танҳо рақобат, балки бархӯрди ду насл аст. ҷавонӣ ва нерӯи зидди таҷриба ва хислати оҳанини собиқадор. ин ду варзишгар фикрҳои худро баён карданд. Искандар гуфт: Багов ҳам одам аст, ҳам устуғон, ҳам гӯшт ва ҳар як инсонро шикаст додан мумкин аст. бо ин роҳ нишон дод ки аз номи рақибаш намеҳаросад. Али Багов посух дод: касонеро ки мехоҳанд ба гулии моҳ фишор оранд, бояд дар ҷояшон шинонем. ин маънои онро дорад ки Багов бо итминони пурра ба октагон меояд. дар ин рақобат ки худро хубтар нишон медиҳад, моҳи феврал маълум мешавад. бояд гуфт ки рақобат дар доираи турнири SR 200 6 феврал дар Москва баргузор мешавад. дар видеои навбатӣ маълумоти пурра оиди ҳарду варзишгар пешниҳод хоҳем кард. менеҷери Ҷастин Гейҷи Али Абделазиз тасдиқ кард ки UFC пеш аз ҷанг бо варзишгар пешниҳодҳои зиёди кардани гонорарро дода буд. пештар дар ин бора президенти ташкилот Дана Вайт хабар дода гуфта буд ки онҳо аз ҷониби Гейҷи ҷавоб нагирифтаанд. ба гуфти Абделазиз, суханони Дана Вайт дурустанд ва пешниҳодҳои UFC воқеан вуҷуд дошт. аммо Ҷастин Гейҷи аз маблағи пешниҳодшуда пурра қаноатманд набуд. бинобар ин масъала фавран ҳал нашуд. Абдулазиз таъкид кард ки масъалаҳои молиявӣ бояд дар дохили ташкилот баррасӣ шаванд, на дар назди ҷомеа. ба фикри ӯ Гейҷи варзишгари эҳсосӣ ва ростқавл аст ва дар UFC сазовори маоши баланд мебошад. дар ниҳоят ҳама масъалаҳо оромона ҳал шуданд. дар ҷанги охирони Ҷастин Гейҷи бо қарори якҷулонаи доварон Педи Пимблетро мағлуб кард ва бори дуюм камарбанди муваффақатии қаҳрамони UFC-ро дар вазни сабук ба даст овард. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.